Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои биз, гӯспанд, така, қишқор, бизи очабача аз бозори Хуросон уялия. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, дастгирии худро фаромӯш накунед, як дона лайка бепулаям, бародаро, лайка биҷиқею дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед ва дар комментария ҳатман фикрҳои худтонро бинависед. Дар шумо чизе ки маъқул бошад, иншоалло мо ба назар мегирем, пешкаши шумо мекунем. Худованд нигаҳбонтон бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед, дастгирии худро ҳатман фаромӯш накунед. Худо нигаҳбони шумо, бародарои азиз. 1000 сомон мега, такара 1000 сомон. Ишам ҳам 1000 сом ака. Ман нӯ гуфтам, тақрибан бисёр чикан ҳаштним сар надодем, бачам на майда буд. Сар шума худоя дорам дер омудум. Набошам уму Ма 20 сомон қушкаду. Ҳамин сухани маро нарга ту 10 сомон. Ин қишқора 3000 сомон мега. Мумкин аст як бор бинем инҷаша. Думбаш 3000 сомонӣ. Ин бозор ягон нархш кара каҷон? Дувним ака. Дувним. Бозорда дувним ҳазорш кана дигаша. 3000 сомонӣ. Иша чанд каяка? 380. 380 сомон. Такача, такача, такача 380 сомон. Ё ҳар сеш такан, ҳар чорш такан ака? Мода, мода. Айё бизан бародаро. Чандиш гуфт яка нарха? 300 мегум бо савдо. 300 сомони шумега бо савдо мешавад. Молои тозааш. Оптимаш чанди ай? 2.80 ти. Оптимаш 2.80 шумега. 82. 280 сомон агар ки ҳар чорша як бигирӣ 2.80. И калонша чанд мегирӣ ака? Калон ая. Ака 650 сомон шумега. И бозор ягон нарх кард? Бозор чанд чӣ кард? Такай 650 мега, бозорда 550 сом чанд додагиш. 1200 сом. Ина ишам бародар ҳардиш мудан, иша 600 мега, иша 500. И бозор ягон нарх кард? Чандиш ҳар чӣ кардасан, шу иша калонша 600 мега соҳибаш, иша 500. Ҳардиш модам бародар. Ё ҳар такана? Иш така шашним, шашсаду модая, иша бизай 650 сум мега, у така 550. Иш яка? Барача чанд сум? 750 сум барача. 700 мешава? 700 мешава. И гӯспандора чанди кабоша? 1400 суми шумега ёра. 1300 мега мешава. Иш 1200 сум иша. Иша 1200 сум. Ина бародаро гӯспандо 11100 сомон мега иша. 1100 сомон. Чанд метею? Иш иш чанд ака? Ишам амуна. Ишам 1100. Ага ҳар дашагири о. Ҳар дашагири ҳар. Мега ҳар чагири агар 1100 сомӣ мешавад. Иш сияҳ бағзай ушне. Ина ё бародаро қишқорам 1300 сомӣ шумега. Бо савдорам мешава 1300. Ин бозор чанд 1200 гирифтӣ? 1200 худаш харидагӣ шуд, 1300 мефурӯшад. Ҷой пулгирӣ дигазам, дид дигар. 1250 ҷои пул гириш. Бародаро, ё ҳардуш такан. Чандиш гуфтӣ? 500 ҷой мешидагӣ, 400. Иша 500 ҷой мешидагиша. Уша 400. 400? Уша 400 ҷой мешидагиш. Ё шумо нака? Ашмона чандиянд? 650. Ҳамашо? Ӯ 600. Ира 600 мегам ё? Ё 650. Бас. 650, 600 ҳар хела. О, сенаки. Не, грацем шуд. Ира 450. Ин нара ё мода ака? Мода, мода. Биза 450 сум мегӯяд. Рангиш ҳамин шуд, ин тараф сурата бита. О, 450 сомонӣ. Бодур яля бугу. Ана гап. Ира чанд гуфти ака? 350 сомонаш мегаиш. Ё нара ё мода ака? Буғуза. А, буғуза ё? Бузи буғуз бародаро. 350 сомониш бо савдо мешавад. На бародаро, иш буғуз ай. Бузи буғуз чанд гуфти ира ака? 750 сомонаш мега. Бузи буғуз. И така ё? Серка. Серка ё? Иш чанд ай? 1200. Серка 1200 сомонӣ. Ира 750 сом мега. Ишам серка ё? Серка 750 сом. Подожди. Весной, весной. Весной. Не якамиш буғаза. Зардиш буғаза. Инаи қишқора 1200 гуфти ака? 2000? 2000 сомониш мега қишқора. Қишқора 2000 сомонӣ. И чи? 900? Буғза? Қисира 900 сомон. Ира 2000 сомонӣ мега. Ёра 400 сомонӣ мега. 400-иш гуфти ака? 400 сом. Нарани мода? Мода, на? Ҳар сеш мода 400 сомиш мега. 6.5. И калони 650. Калона 650 мега. Калонша 650, воша бу арзонтар мега. Инаира 630 сомон мега. Нара ё мода? Такай, така. Такай 630 сомон. И майда ка чанд гуфти ака? 300. Майдара 300 сомон. Нара ё мода? Мода. Мода ё 300 сомон. Иш чанда ака? 700? 500. 500 сомон мегӯяд. Иша 500 мегӯяд. Сфера чанда? 500 иша. Ишам 500 мегӯяд.